Ҳами ти кай ки хонаи ман биёй ку, дар хонаи ман як проблема, як проблема мешава. Аям гаштана бира шу ку. Ягон чи проблема намешава. Ҳамаи ғирғирои тай сабаби бешӯӣ тай. Мемири я шу кунӣ? Ту ба шу кунӣ ман чӣ кор дорӣ? Ту худат бира шу ку аввал. О чӣ хали чӣ кор дорум? Доим асабонӣ. Я шу ку, асабот ором мешава. Гӯш ки мара, асабои ман 100% ай, фаҳмиди? Ами тира мебинам бешу ки асабои ман вайрон мешава. Ви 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 ви, афти гапа. Кал кура хандидаён, та аввал худат шу ку. Э, гапа кам ку, ай ҳаму бешу гаштан та. Уна бира кай Саъдира бигӣ. Худат бира Саъдира бигӣ. Рӯз то бегара дар пишти дари тай. Фаҳмидӣ? Э, гӯш ки мара, ту Саъдира бигӣ, ту давом мезебӣ, фаҳмидӣ? Не, кам дастак бизан. Худат рафта гирифтангӣ. Гӯш ки мара, ту бигӣ. Ту бигӣ. Ту бигӣ. Ту бигӣ. Э, ту дахами шумурдаи ман, э, ту бира Ту Саъдира худат бигӣ. бира бигӣ. Э, ма барам ё бестум.